салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номератон ака? Тахтабозори Ҳисор акаҷон, магазини 136-37, номерои телефоном 938 83 28 88, мегафон 007 11 63 63. инстаграм дорем акаҷон. нархҳои тахтара ака метавонед инстаграм бо ҳар рӯз нархҳо алиш мешава. сомона инстаграм дар рӯи экран пешниҳод мекунем, метавонед ки бо нархҳои ҳаррӯзаро аз мо фаҳме акаҷон. Саломат камака. Саломат бош. Ко размери ё 15-45 ки 4 метр акаҷон. Кубиш $285. Як кубиш да 33 аз да 3 таш, 33 аз да 3 дона акаҷон. Донаш меғалта 98 сомон акаҷон. 98 сомон 4 метр акаҷон. 4 метр. Ина ё акаса дюймовкаи 15-3 метр акаҷон. Кубиш акаҷон $270 акаҷон. Кубиш $270 акаҷон. Донаш меғалта 36 сомон акаҷон. Донаш 36 сомон меғалта ака. Бо ин аста ака 15-50 каи 3 метр акаҷон. Кубиш $280 ака. Донаш меғалта акаҷон 74 сомон акаҷон. Ин ака буруси ин акаҷон буруси 10-10 4 метр акаҷон. Кубиш $300 акаҷон. Донаш меғалта 138 сомон акаҷон. Донаш меғалта 138 сомон. Ин акаҷон река паталошни 4-2 акаҷон, 6 метр акаҷон. Метриш акаҷон 3 сомону 50 дирам акаҷон. 3 сомон 50 дирам. Ани рекои патшифир акаҷон ё 5-4 акаҷон. Метриш меғалта акаҷон 7 сомону 50 дирам ака. 5-4 тоза река айстрапил задаги акаҷон. Ини акаҷон дюймовкаи ниҳаки тинук акаҷон. Кубиш $250 ака. Донаш меғалта 39 сомон акаҷон. 6 метр акаҷон. Инаи 18 сараковкаи 6 метр акаҷон. Кубиш $235 ака. Донаш меғалта акаҷон 146 сомон акаҷон. 146 сомон. Инаи 15 сараковкаи 6 метр акаҷон. Ё 15 сараковка 6 метр. Кубиш $235. Донаш меғалта 121 сомон акаҷон. Инаи 12 сараковкаи 6 метр акаҷон. Кубиш $235 ака. Донаш меғалта 97 сомон акаҷон. 97 сомон. Инаи даҳаки сараковкаи 6 метр ака. Инаиш даҳаки сараковкаи 6 метр ака. Кубиам $235. Донаш меғалта акаҷон 80 сомон акаҷон. 80 сомон меғалта ака. Инаи ин ака, инаи 20 сараковка ака.
Nemeriya, inemi polna. Ага, и 200 сараковка ака. И ам кубуш $235 ака. Донаш мегалта ака 161 сомон ака ҷон. Инеми сел ака 200 сараковка ака. Донаш 161 сомон мегалта ака ҷон. 6 метра. Ё 6 метра ака ҷон. Инай 15 дюймовкаи заводской ака, 4 метраш ака ҷон. Ё 4 метра ака. Ё кубуш $350 ака. Донаш мегалта ака ҷон. Донаш мегалта ака ҷон 6 сомон ака ҷон. 4 метра ака. 4 метра. Ҳа. Ина. Нера гап задем ҳа? Ҳа, ва 18 нишон дадем то саатка. Нишон гап задем. Ини даҳаки заводской ака. Ини даҳаки дюймовкаи заводской ака ҷон кубуш $310 ака. Донаш мегалта 54 сомон ака ҷон. Инай 15 дюймовкаи заводской ака кубуш $320 ака ҷон. Донаш мегалта 83 сомон ака ҷон. 300 ё заводской ака ҷон. Ина бо ҳамият 12.60 ака. 12 дюймовкаи заводской ака кубуш $310 ака. Донаш мегалта 64 сомон ака ҷон. 64 сомон. Инай 18 дюймовкаи заводской ё 18 ба дюйми заводской ака кубуш ака ҷон $310 ака. Донаш мегалта ака 96 сомон ака ҷон. 96 сомон мегалта ака. Ини 4 метро ака 12 дюймовкаи 4 метра ака. Ам 12 заводской ака ё кубуш ака ҷон $260 ака. Донаш мегалта ака ҷон 36 сомон ака ҷон. 36 сомон мегалта. Ана болош. Инаи даҳакои дюймовкаи заводской ака. Донаш мегалта ака ҷон 30 сомон ака. Даҳаки дюймовкаи заводской 4 метра ака ҷон. 4 метра ака ҷон. Инаи 18 дюймовкаи 4 метра ака ҷон. Кубуш ака $260 ака. Донаш мегалта 54 сомон ака ҷон. 54 сомон 4 метраш ака ҷон. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Буруси 18 ба 15 ака ҷон. Кубуш $360 ака ҷон. Донаш мегалта 625 сомон ака ҷон. 18 ба 15 ака ҷон. 6 метра. 6 метра ака ҷон. Ина бо аст ака 15 ба 15 6 метра ака ҷон. Кубуш $360. Донаш мегалта 558 сомон ака ҷон. 15 ба 15 6 метра ака ҷон. Ина бо ҳаст ака ҷон 18 ба 18 6 метра ака. Кубуш $360 ака. Донаш мегалта 804 сомон ака ҷон. 18 ба 18 6 метра ака ҷон. Ина бо ҳаста 40 ба 40 6 метра ака ҷон. 40 ба 40 6 метра ака. Кубуш $380 ака ҷон. Донаш мегалта ака. Донаш мегалта 4190 сомон ака. 40 ба 40. Вай 50 ба 30 ака. 50 ба 30 кубуш ака $360 ака ҷон. Донаш мегалта $380. Донаш мегалта 3930 сомон ака ҷон. Лу ҳама намуди буру садорум ака ҷон. Прош $360, 18 ба 18 уже $380 мера ака ҷон. Мақсад 40 ба 40, 60 ба 60. Ина бо дора ака 12 45 ки 6 метра ака ҷон. Кубуш ака $285 ака. Донаш мегалта 117 сомон ака ҷон. Ина ака бо 14 45 ки 6 метра ака ҷон. Кубуш $285 ака. Донаш мегалта 147 сомон ака ҷон. На буруси 10 ба 10 6 метра гуфтем ку ака. Буруси 10 ба 10 6 метра. Кубуш $300. Донаш 207 сомон ака ҷон.
Инай 15-300 6 метр ака, кубуш $315 акаҷон, донаш меғалта 98 сомон акаҷон, 6 метр акаҷон. 15-300 ака. 6 метр акаҷон. Инай рекаи 5/4 меган ака, тозаш 4/4 ака, метри 6 сомону 20 дирам акаҷон, 6 метр акаҷон. 6 метр. Ини рекаи паталошни 5/4 ака. 5/2. 5/2 ака метри меғалта 3 сомону 80 дирам акаҷон. Инай 20-ки 45-ки 6 метр ака, кубуш $285 акаҷон. Донаш меғалта 196 сомони акаҷон, 6 метр акаҷон. Инай кругляко расиски акаҷон. 320 дарозиш акаҷон. Донаш меғалта 75 сомон акаҷон. Ё расиски ам акаҷон. Саснаи тоза ака, тахтои ам сасна круглякам. Шифири ҳисор, дуюм сорт. Нархаш 43 сом. Аиш текстил 4-6. Нархаш 44 сом. нархи асосиш 44 сом. ҳала иҷода бо шифири қазоқай нархи асосиш 56 сом. О, қазоқ. Чиста қазоқай. ҳала иҷода шифири ҳисор якум сорт мана. Нархиш 44 сом. Якум сорти ҳисор. Aynı tekstil narxış ma'lum. Yani de hasta bu şifiri somon. Yani şifiri somon şifir. Narxış 48 som. Tamam? ДВП аста 175 ба 270 аста 68 сомон 06. Яковисина дамондаген беренде ва фанеро ҳаста мисол 152 ба 152 аста 06 85 сом 06 125 сом 05 04 60 95 сом гипсакардон 44 сом узбекай 09 ҳағавсиш 120 ба динима юзби 125 ба диним дарозиша мисол 06 240 сомона 09 260 сомон. Евро газадем? Ой, фанеро. ДВП газадем. Профиль 3 метран ё мисол 0.03. Аусишон бак. Ташнаш 0.3 15 см я донаш. Ай направляешь 11 см, не ёш направляешь. Вайшанда каршылаш. Бам 0.3, бам 0.3 11 см. Айни стенавой ай. Гипсакардон стенавой. Ёш 59 сомона донаш. Сколько меша? Халгой 0.5 гавсшаста 5 см 0.4 см 60 0.6 см 20. Барашон яканда. Рафтем ака. Манзилатон номератон ака. Тахтабозори ҳисор акаҷон, магазини 136 37 номерои телефоном 938 83 28 88 мегафон 007 11 63 63. Инстаграм дорем акаҷон, нархои тахтара ака метавонед инстаграм бо ҳар рӯз нархо алиш мешава. Сомона инстаграм дар рӯи экран пешниҳод мекунем, метавонед ки бо нархои ҳаррӯзаро аз мо фаҳме акаҷон. Саломат камака. Саломат бошед. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархои ягон чи дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. саломат бошед.